шогирд видеоро сар додагӣ? استاد агар не сараш кинам. سرش کن ассалому алайкум дӯстони азизам, аказач хелен созаи хубен, саломатиётон хубай, вақтотон хушай. имрӯз 10 декабри соли 2023 1000 рубли урусӣ баробар ба 120 сомону 50 дирам. 1000 рубл 120 сомону 50 дирам шидагиай. дар имрӯза видео бо диққат гӯш кинед ки мада чӣ хеле мошинҳо рӯй кардагиянд. дар имрӯза бардорои азиз Mercedes компрессор астед дар шаҳри Бохтар, Mercedes сечка астед дар шаҳри Бохтар, Opel Astra астед дар ноҳияи Рӯдакӣ, Opel Astra астед дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ пешина Кӯйбеш, Opel Astra астед дар Москва. касе ки ай Москва тамошо кардесен, тамошо кунен видеоро та охиша. мисол аму Astra астед, Hyundai Elantra астед дар шаҳри Душанбе ва як дига Opel Hatchback молодёжни астед дар шаҳри Душанбе. лайк абичхен бардорои азиз, касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен. ана ака биё барем. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. انا بابی جان ماشینا رو دیده؟ ها دیدم. شرکت بختیار و بهرام جان در روسیه در انمین بارهایی که تاجیکستان میآیند بازار صدوات و لیولینو جمع میشوند. بارهایی که بود در گرد اطراف است همه رایگان جمع آوری میشوند. همین بارها را برای تاجیکستان آوردن کو از روی وزن با انصاف نرگذاری کرده میشوند. انا وقتی که بارها آمد به تاجیکستان که در آمد از همین خوجند باستانی سر کرده تقسیمات سر میشود. بعد دوشنبه شهر در اومده دیگر جاها ناحیه‌های گرد اطراف و عموما تمام شهر و ناحیه‌های تاجیکستان بارها تقسیم میشه. از جان از همه اساسش کفالت دارد. نه گارانتیا. بله. هی میبره حکای باباش شما فهمیدین. این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنین، در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین، بار خودش میومده. бардорои азиз, ака бачаи ачкидор навора сар мекунад, кофе талха дар пеш том бигирем. видео кам тардрозай, мумкин ай ҳамин видео ягон мошин бихарен да беҳад навори зурай. Mercedes S-Class ана як хел бардоро Mercedes компрессоршам меган, соли баромадаш 2001 бардорои азиз, солои наваш 2001. сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, абё моторш 1.8 литр камрасодай, коробкаш механика. 7 моҳи дига ҳуҷҷат дора. 7 моҳ бардорои азиз, та метавонӣ ки хонаи хиштоманат барай биёй. 4 та баллони нав задагӣ бе подводӣ тай мақсад зимистон шудесай. хадавоиш меган навай аккумулятори 1000 сомона нав задагием, салон тоза, кондиционер печка кор мекунад, сиденё лифтай, мултирулай чихели номхели доштай, 4 та дар электропакет. адрес бардорои шаҳри Бохтар пеши бозори Фаровон да, мисол ами Қирғанда пеши бозори Фаровонш да будай. нархи мошин 42000 сомон мега, арзон мешава. ягон мисол Opel 20-25 ҳазора ам боша, болои сумтен мешидай. бардорои азиз, чихеле ки гуфтам, ана Mercedes компрессор 2001 42000 сомон нархиш будай, ягон Opel ам боша, болои сум мешидай. ҳамин номерои десем бардорои азиз, номерош кор мекунад. дар ин рақамҳо WhatsApp ам дора, зангш бизанен, мошинча зур будаине ки дар видеои пешинаи дута мошини простой мондам. як бародар навист ки мада сечка дар кора. ина бардорои азиз гӯш кунен. Mercedes сечка соли баромадаш 1999 солай. сӯзишвориш бензин газ кор мекардай, абё моторш дай, коробкаш механика. ҳуҷҷат бардорои азиз, 2 моҳи дига ҳуҷҷат доштай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, кондиционераш яхай. бардорои азиз, состояние мошин конкрет ния. касе мошинхар бошен, занг бизанен, бо арзон мекунад. бардорои азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар. нарша гуфта ки 65000 сомонӣ бугӯ. бардорои азиз, маълумот ча дар бар экран навистагим, номерои телефонаш кор мекунад, WhatsApp ам дора, занг бизанен, ҳозир бихаренеш. бардорои азиз, мегзарем ба сеҳем эълони имрӯза. лайкҳоро фаромӯш накарда бошем. бо дӯстони азиз, Opel Astra будай дар кузофи универсал. соли баромадаш 1999 солай. сӯзишвориш бензин газ кор мекардай, абё моторш 1.6 литрай, коробкаш механика. бардорои азиз, мошин ҳуҷҷат надоштай, суми ҳуҷҷатоша мегзарем мега. айни ҳол мошин қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ да, бардорои азиз, яъне ки Ленский район да будай мошин. ана нарша гуфта ки 67000 сомонӣ бугӯ. беҳад мошини хушрӯя бардорои азиз, нархи 67000 сомон. маълумот ча дар бар экран навистагим бардорои азиз, номерои поёнгиш WhatsApp дора, занг бизанен, мошини арзона бихарен.
کسی که در مسکو قرار داریم بردروی عزیز با دقت مرا گوش کنین. ماشین فروشی اوپل استراجی سال برآمدش 2001 سوزشوارش بنزین ابیوم موتورش 1.6 اینژکتور بوده. коробкаш механика ҳуҷҷатош яксола балонош нав хадавоиш 100%. адрес бадро москва да қарор дошта город подолскда нарша гуфта ки 220,000 рубл бугу. марҳамат бардрои азиз, касе ки дар москва қарор дорен нархи мошин 220,000 рубл бо амсол барои нархиш арзон мешава. номерои телефонаш номерои расияша ватсап дора. бардрои азиз, занг бизанен маълумоти бештара бигирен. ماشینچه گرینی زوره نکی. بردروی عزیزم خسته نباشین. مگذاریم با پنجم اعلان امروزه یک ماشینچه فسون دیگه ماشین گرینی توزه. بردروی عزیز با دقت مرا گوش کنین. Hyundai Elantra Amerikanka буде бардрои азиз мақсад. Hyundai Elantra Amerikanka соли баромадаш 2017 сӯзишвориш бензин абё мотораш дай коробкаш автомат ҳуҷҷатош мега мақсад ҳамаи ҳуҷҷатоша яксола кардагиян 4 та балони нав задагӣ хадавоиш мега 100%. бардрои азиз соҳиби мошин гуфта ки мошин ягон камбудӣ надора. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. нарша гуфта ки 130,000 сомонӣ бугу. бардрои азиз Hyundai Elantra Amerikanka 2017 sol narxish 130,000 somon bo arzon mekna. Zang bzanen maslihат kine. бардрои азиз мегзарем ба шашум эълони имрӯза. бо диққат гӯш кинен. як мошини дигара гап мезанам. Opel Astra-G дар кузофи универсал яъне ки дар кузофи караван будай. соли баромадаш 2004 солай. сӯзишвориш бензини холӣ абё мотораш ДВД коробкаш механика. ранги мошин сиёҳач хеле ки десен. ҳуҷҷатош 7 моҳи дига мондагиай. айни ҳол мошин қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ яъне ки пешина Кӯйбеш. бардрои азиз нархи мошина 75,000 сомонӣ мега. 2004 солай нархиш 75,000 сомон. бардрои азиз мошин дар Кӯйбеш будай. номерои телефонаш ватсап ҳам дора. занг бзанен маслиҳат кине. бардрои азизам мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза. як мошини дига маладёжни беҳад мошинои зӯранда Opel Hatchback. Opel Hatchback бардрои азиз соли баромадаш 1997 сол. сӯзишвориш бензин газ гуфтагиай. кузовш бардрои азиз хелек десен Hatchback рангаш зелёни мотораш 1.6 коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. суни азиз фақат мегирива ҳай мекунӣ. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. нарша 34,000 сомонӣ мега. 97 34,000 сомон. боварка нархи зур айники. бардрои азиз числаи видеоро нигоҳ кунем. барвақттар боша зангаш бзанен маслиҳат кунен қад соҳибаш. гил дар болои бом видеои мо шид тамом. бардрои азиз ин канали Саудутеҷеай, канали бачаи ачкидорай. бардрои азиз просмотрои мо миллион шидесай худора шигар ба дастгири шумо. раҳмат мегум ҳар яктаи шумо да. бардрои азиз настрени ҳастай. як хеле вақт настрени дорам. камкам дар видеоҳо шӯхӣ мекунам, гап мезанам, чақчақ мекунам. ва бардрои азиз охири видеодам мефорам ки қатитон дута суҳбат кунам, баъд хайрехиш кунам. ҳамат бародарен, ҳамат апаен, ҳамат хоҳарен. ҳаматона дӯст медорам, ҳаматона ҳурмат мекунам. бардрои азиз раҳмат мегум барои дастгиритон. раҳмат ки дар комментария фикрҳои беҳтаринтона менависен. бардрои азиз ин бад навори мошинҳои фурӯшии имрӯза. насиб иншоалло пагаю пагай дига навори хонаҳои фурӯшӣ мепартом дар канал. фақат шумо чӣ кор бояд кунед? як дона лайки бепала биҷиқен. касе дар канали мо меҳмонен форатон ки видеоҳои нави мара якмин шида тамошо кунед. инами подписатсияра ҷиқиден зангулачара бологӣ дамонед. бардрои азиз видеоҳои мо шумода мерава. подписатсияра ҷиқиди зангулачара бологӣ дамонди. кае ки ман видео кардам туда мисол сообщение яъне ки уведомлениш мерава. барои ҳамон бардрои азиз у қавақтона намегира. дастгири якдигар бошем. як дона лайкира аётон набурорен. бардрои азиз хай гапи мара бигӯи тамошавӣ надорам. то
то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша. дар куҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаободу кисётон пури пул боша. бардурои азиз, хаяка. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.